Салом алейкум бародаро. Ина наздиму офтобак оварда. Соҳибаш мега ки тени нав часпондем. Як устод часпонд дуд кард. Ами тен ай ҷои тенаш хеле дуд кард. Ин авози мо мекушоем ба якҷоягӣ. Ҳама каса мебинем ки дар як рӯз чӣ ба сухтай якҷоя тамошо кунем чӣ аҳвол дай. Ина нигоҳ кунед. Фақат бо диққат чокчимо бифаҳмед ки чӣ гапае. Чӣ ба як рӯз бурд. Ина нигоҳ кунед. Ина диде результат ша. И да торш просто ина пластмассак дора и защиташа ки ам спирал ҷазир наша қатъиам пластмасса часпондай. Ина и пластмасса бояд охир бигири баъд конечно бумекуна. Хай баъди ҳамин кор ма сведан ина санҷидумаш. Ҳозир нигоҳ кунед нишонтон метиҳам. Бояд аки снимат кунед кадом мисол хато кардай. Ами обложка пластмассакша снимат накардай. Напряжение ток мисол баланд шидай. Субсах шидай тен амира задай окадай. Хай ина нигоҳ кунем мо баъди ҳамин санҷидем ҳар чӣ тен мақсад ҳечи балош назадай. Ҳар чӣ да тена санҷидем кор мекунем. Нигоҳ кунем хай санҷидем. Сырхиша бинем.